дастаҳои футболи хуҷанди хуҷанд ва Регартадази Турсунзода ба финали ҷоми Тоҷикистонро хат пайдо намуданд. Зайниддин Раҳимов бо шогирдони худ аз рӯи натиҷаи ду бозӣ яке аз муддаёни асосии мусобиқоти дохилӣ Истиқлолро дар пушти худ гузошта, шурӯъ аз соли 2019 бори аввал ба вохӯрии ниҳоиро хат гирифтанд. Равшан дар майдони худ бо як голи беҷавоб аз тими Хуҷанд шикаст хӯрда тарки мусобиқа намуд. дастаи Истиқлол дар бозии ҷавобии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи Талко Арена бар тими футболи Регартадас бо як голи беҷавоб ғалаба ба даст овард, вале аз рӯи натиҷаи ду бозӣ натавонист ба даври ниҳоии ин мусобиқа роҳ биёбад. Шогирдони Зайниддин Раҳимов аз рӯи натиҷаи ду бозӣ, ки дар дидори аввал дар шаҳри Душанбе бо ҳисоби 2-0 дастаи Истиқлолро шикаст дода буданд, ҳамакнун ба финали ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфтанд. Ягона голи ин вохӯриро дар дақиқаи 22-юми рақобат футболбози дастаи Истиқлол Шервонӣ Мабадшоев вориди тури дарвозаи бошгоҳи шаҳри Турсунзода намуд. аммо ин гол натавонист рохати даври ниҳоии ҷоми Тоҷикистонро барои Истиқлол таъмин бисозад. Ёдовар мешавем, ки шурӯъ аз соли 2021 инҷониб Истиқлол бори аввал аст, ки дар финали ҷоми Тоҷикистон бозӣ намекунад. бояд бигӯем, ки ин аввалин дидори Истиқлол таҳти роҳбарии сармураббии нав Игор Черевченко маҳсуб меёбад. барои дастаи Регартадас низ роҳ ёфтан ба финали ҷоми Тоҷикистон як дастоварди арзанда дар давоми солҳои охир маҳсуб меёбад, зеро ин дастаи футбол бори охир соли 2019 дар финали мусобиқаи мазкур баромад карда буд. Игра очень получилась интересная, очень интересно, как кто свидетель этой игры, кто смотрел, понимаете, это одна команда атакует, другая обороняется, то же самое обороняются, атакуют. Матч очень хорошо, мне понравился. Сейчас пойду поздравить, также опять хочу поздравить ребят, пойду в развалку поздравлять, молодцы ребята. Мы немножко расстроены тем, что не смогли добиться положительного для нас результата, хотя все предпосылки были, и моменты были, и все. Ну, качество исполнения в заключительной стадии атаки у нас вот сегодня было слабенькое. бозии дигари ҷавобии даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон бо иштироки дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд низ бо доираи васеъи мухлисону ҳаводорони футбол дар варзишгоҳи Кӯлоб Арена баргузор шуд. баъди ворид шудани дастаҳо ба майдон ва садо додани суруди миллӣ, довари марказӣ Насрулло Кабиров ва Бозӣ Ҳуснӣ оғоз бахшид. ёдовар мешавем, ки дар бозии аввали ниманиҳоӣ бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Равшан ҳар ду даста ба задани як голи шарафёб шуда бо ҳисоби 1-1 бозиро ба анҷом расонида буданд. дар ин бозӣ бошад дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ дастаи Равшан бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои хуби голзаниро ба миён оварданд, вале дар анҷоми зарбаҳои охирин шогирдони Масъуд Назарзода чандон дақиқкорона набуданд. дастаи Хуҷанд низ ба ин бозӣ бо тайёрӣ хуб омада. ин даста низ имкон дошт, ки дар дақиқаҳои аввали майдондорӣ ба кушодани ҳисоб даст ёбад. то дақиқаҳои 30-юми майдондорӣ бозии ҳар ду даста то андозае баробар буд ва дар пайи як тӯбрабоӣ дар миёнаи майдон ва хатои футболбозони Равшан, футболбозони дастаи Хуҷанд ба ҳуҷум гузаштанд, ки дар ин ҳолат нимҳимоятгари дастаи Равшан Ҷамшед Мақсумов ба хатогӣ роҳ дода, довари марказӣ Насрулло Кабиров футболбози мазкурро бо корти сурх муҷозот намуд ва дар идомаи бозӣ дастаи Равшан 10 нафара бозиро идома доданд. ҳарчанд дар нимаи аввали майдондорӣ имкониятҳои ҳар ду даста барои кушодани ҳисоб баробар буд, аммо дар ин қисмати бозӣ дастаҳо ба задани гол даст наёфтанд ва ҳамин тариқ ба танаффус баромаданд. нимаи дуюми майдондорӣ бошад барои дастаи Равшан басо мушкил паси сар мешуд ва бештари идораи тӯб ба дасти меҳмонон гузашта, онҳо пайдарҳам барои кушодани ҳисоби бозӣ наздик мешуданд. ниҳоят дар дақиқаи 80-уми майдондорӣ баъди як ҳуҷум аз тарафи рости майдон футболбози сербитабор Деян Тумбас ба задани голи ягона дар бозии имрӯза даст ёфта, дастаи Хуҷандро пешсаф намуд. ҳарчанд аз ҷониби мураббиёни дастаи Равшан дар идомаи бозӣ чандин тағйиротҳо ба амал оварда шуда бошанд ҳам, вале кори даста дар ин рӯз омад накард ва дастаи Хуҷанд бо ҳисоби 1-0 ғолиб омада рохати дигари бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистонро дар соли 2024 ба даст овард. خب در ما الان بازی نزدیک به همه. تیم ما با فشار روش زیاد هستش. در 3 جام ما داشتیم بازی میکردیم، لیگ بود، جام تاجیکستان بود و خب آسیا فشار زیادی رو بازیکن ما هستن، بازی‌ها با فاصله کم انجام میشه. ولی من باز میگم ما میتونستیم جدا از این فشار میتونستیم بازم بازی رو
اگر اون شرایط توش اومد اخراج نمیشد. با همین 10 نفرم باز به نظر من شایستگی برد داشتیم، ولی ما نزدیم. اونا توپی که 50% 40% اومدن در زد. خیلی که دیدیم در قسم اولم خیلی هجومای خوب داشتیم و دسته روشن کلوب در هجوم بود و ما حرکت میکردیم. اون چیزایی که دسته ما در تمرین‌ها اجرا کردن همون در بعض این چیزا استفاده بریم و یک دو کنتر هجومای ما به کار آمد. لیکن در قسم دوم اون توپداری ما بسیارتر از سببی که البته کارت سرخی دسته روشن کلوب است.